Ассалому алейкум тамошобинони азиз, аз назарин саломатио хубай пеши фаришта омадагем бозори Корвон тарафи Тило бозор байни 9-10 дарвоза ина мелик шоп магазини рақами 6 рияди магазинои шишагӣ мешава. Ассалом зодрӯзо муборак. Нигоҳ кунед аз гулу дастаҳо маълуме ки фариштаи мо ден раждения дорад, зодрӯз дорад. Худованд ҳам хе зебо бимонен. Амин раҳмат апаҷон. Салом алейкум клиентон. Барои шумо бо аксия кардем. Мегум дига аксияро ахирон шай ҳамин қадар бо дилм намешава, бо аксия мекунам. Хулас ҳози мо бо ҳам молҳое ки пеш будан бо новинко ҳамашона барои шумо аксия кардагем. Чи дар двойкои оверсайз, балшимерка, ималамерка, дар палтоҳо. Палтоҳо мона шумо медонед ки палтои мо ҳамаи молима Туркия, Кашмир, качествои беҳтарин ҳамашона аксия кардагем. Бо иҷа курто дорем, вязко дорем. Тамошобина бинед чихе новинкои хушрӯ, ина вязкои фасон омад. Ҳамаи ҳами аксия шидагия, нигоҳ кунед. Двойкачаҳои хушрӯ духтарако, анахе курткаҳои фасона бисёр пурсиден, ҳастай биёен. ҳози дар рафти навор бо мо ҳамаи ҳамина абзор карда шумода нишон метем. Ина палтоошам умумӣ карда як бор нишонтон дидем. Диден чихе палтои хушрӯ вардагия. Мана ина бисёр пафторай, бисёр новинкай. Бори аввал имрӯз кадрда нишон метем. Халатҳои нав овардагии моли Ташкент дар рафти навор нишон метем. Мақсад ки чизе ки магазини мо мегирен нотарсида, качествои хуб бо нархҳои дастрас мо барои шумо ҳама вақт скидка дорем. Марҳамат кунед. Халатҳои фасон овардаи фаришта нигоҳ кунед. Ино люксош ай тамошобино оригиналош марамат каседа дар корай. Ино медонен ҳамо 1000 чанд сума оригиналора копия люкс шай. Ина ҳози чанд сум карди ёра? 200 сомон. Диден беҳад фасонан 200 сомон. аҷоибот хушрӯваи бурукушкатӣ метавонед бо биёен ай пеш бинен каседа дар кора. Ина оригиналош 200 сомон духтаро. Мана касе халат гирай размеро ҳастай духтаро. барои маълумоти бештар фариштада нависен. доставкаям доран. ина цвеча диден чӣ хушрӯвай сангчоошон мустаҳкам. худаш оригиналаш маълум ай духтаро. як бор биёен биқапен бинен. касе омада наметавона нависен доставкатон кунанд. бозори Корвон тарафи Тило бозор. дар ҳақиқат ҳам хушрӯ байни 9-10 дарвоза шашум магазини мелик шоп. ана иноям оригиналош духтаро. аз има сифати дигарша нишон дода будам тона. ина бо оригиналош иё 350 сума. ҳамаи ҳамино 350 сумаошан ҳози 200 сомон шидагиян. марҳамат дира бинен. иша ишда хушрӯ, иша ишда хушрӯ. марҳамат диден. Марҳамат кунед биёен духтаро. ай наздик бо хутон бинен. хоҳен агар доставка мекунем. ина марҳамат. касе ки имконияти омадан надора бинависен хучон дар равакак шумода равон мекунанд. арусако бисёр меписанд халатҳои хушрӯ. ина фаришта шумода гулчин карда намхе халатакои фасон овардай бо нархи дастрас. ва духтаро ҳами қадвойкои фасона фаришта аксияи калон сар додагия. нигоҳ кунед. анам хеле двойкои комбинировании джинскати бисёриҳо мепурсидан. бори турки оригинал. ина ин аксияи ма ба хоҳиши шумо ай муштариё клиенто бисёр хоҳиш кардем ки двойкои джинстонани скидка кунен. ина марҳамат. ма барои шумо скидкаи калон кардагием инора духтаро. ё чанд сум шидан? 850 сомон будан 550 сомон. ира бинен духтаро. ино хутон медонед чӣ качествои хубанд. фирмаи майсити. диден 850 сомона двойка 550 сомон шидагия. духтаро успет кунен. нигоҳ кунен. иша ишда хушрӯ, иша ишда хушрӯ. чанд та цвет дора. мана юбкоша диден джинсаки фасон. ин размер дорад духтаро. диден болош худиёш стандартай. аюбкош боша размер доранд. шумо нависен бо мефаҳмонанд тона. ана инамучам ҳаст. и чандай? ино юбка қатия двойка на 650 сомон. ана 650 сомон. диден духтаро чихе хушрӯ. духтаро чихе ки ҳам худаш моли Туркия оригиналай. сангошам оригиналан. корои дастӣ доран ино. ина диден я цветай айвай. ая цветай бале. айвай я расветкай. нигоҳ кунед. юбкоошонам худиями худиёшам нигоҳ кунед. дар тана хушрӯ мешинанд. баъза бар ин дига чизо кати мепӯшен. марҳамат. ҷои фариштара касе намедона бозори Корвон тарафи Тило бозор байни 9-10 дарвоза
ششم مگزین ملیک شاپ انا میشم که خشروی است که پیش هستن آدمایی که یوبکای وسیع را بسیار میپرسیدن ناز میبینن با پشتشون رزینکا داره نگاه کنه جای پشت رو میشنن داتانا اینا 650 سومون اینا 650 سومونی همیایم 800 سومون بودن حاضی 650 سومون شد 800 نگاه کنن این سویچم هست دخترها اینم همه خیلی یوبکاش رسویت کوشا بینن چه خب خشروه مرامت بسیاری اونم خیلی کمبینیر بینیم میپرسیدن اینا فرشته دوره ارزون کرد اینا خوبه یا نه تریخنیتکای материалش трехниткай юбкай джинскати دیگه خیلی دخترها یوبکای این پولنی رزینچکا داره اینا двойка خشروگی شدیدن یا цветай расцветка душта ва иша бинен қахшручай духтарако диден чӣ фасонай ина марамат ҳамаи ҳаминора фаришта акция кардагиай необычный модель пушенагар магазини мелекшоп биёед ина дар ҳақиқат ҳам бисёриё медонанд чунки фаришта борош ҳамаш необычный ҳамаш эксклюзивай хушрувай ина модный гуфти гапо بیاین نوا برای شما سکیت کردگی مرحمت کنید دیر نکنید دخترها اینای رسویت اسفچم خشروی است که پیش دخترها ورادنیک شکو شده که ورادنیک کرده میپوشن خیلی که خواهیش داشته باشن دخترها اینم رسویت که نیابیچنی زیمنی باور کنید دوی کش دگب نیست هم قفصانه یک بوره گای پیش بیاینده اگر اومده نتونن بنویسن دستافکتون میکنن ها اینا بالا دا اومده ایستی همش دیدن رسویت کشه دیدن همه همونه 650 سومونی میتین حتما اومده پیش ایره بینن دخترای قدوای کچای فاسون مرحمت انا می نمود جینساکو هازی مودا دایانا کمبینی رو بینی اینا باری نوی فریشته دخترا دویکایان کسی ده در کره دیگه سویتوش هم هست نه هازی نشان میچه فرشته بینن دخترا باوری دارو محخولتون میشوه هازی اینا ده عکس رفته استای چانسم بدن ایره بینن جینسشون قاقاوسای 650 سومونی اینا 850 سومونه دویکاچو هازی عکسش دیگه 650 سومون اوس پید کنن اینا کسی اومدن میتونن نویسن فرشته شما ده دستافکش روان میکنن اینا نچوس دورای трех ниткая худиш авайш бошад тонки вязка юбкаш она خیلی двойкача هست бо и чам плай 550 сомон 550 сомон диден 750 сомона 550 сомон штагия хушрувай ҳастай ки худтон медонен ки фариштара борош ҳамаш хушрувай ҳамаш эксклюзивай ҳар ҷода нестай ҳами борое ки фаришта меёра ина иша бобинен охи як борак духтаро чихе фасончаяй мана ваяй двойкаяй мана чӣ хубӣ дора ки метонан ира пиҷаканино отдельно бо пушан нигоҳ кунед ҷинсай хушру ира чанд сум карден 650 сомон 650 сомон фасони шадиден духтаро расветка дора 850 буд бале духтаро иша бинен духтаро ира бинен ма беҳад аксия хуб кардагим ба ина хотири шумо аксия рафтестай будан ки новинка молотона аксия кунед ина марҳамат 650 сомон 850 сомон 650 сомон иштагиай успет кунен ина касе омада наметона бинависен хичон шумо да доставка мекунан бозори корвон тарафи тилло бозор байни 9 10 дарвоза духтаро шашм магазини мелик шоп як бор пеш обзор кунен бо ина бубинан качесвоша мисол 100% ди топпер биен марҳамат кунен бигирен мақсад ино молои ҳам необычнян ҳам качествени ира ишам ҷудогона мепӯшен ишам ҷудогона мепӯшен ира бинен охи двойкачара бовар кунен намедонам чӣ хеле амира таъриф кунам барое ки дар ҳақиқат ҳам ба таърифа ҳастан хушрувай ана бадириям новинка леопард дора пешаш новинка и чанд пулай хушрува двоечка 600 сомон 600 сомон турки юбкаш под цвети леопард чай духтаро турецки тоза марҳамат бори фариштара ҳама чун медонанд ки турецки тоза иқаи хушру иша бинен ҳастан ку оверсайз нағз медидагиё ина марҳамат ина и размери калондам дуруст мегира ина марҳамат биёен духтаро омада натунед нависен анаям двойкача ира чанд карден 650 сомон 650 сомон хушруги шадиден духтаро иша иштафасон инаи цвечам аҷоибот хушрувай дӯстони азиз касе наворда хушру дида натунистестай моделора марамат нависен сураташа мепартоян мепурсидан худум пӯшида будум ку духтаро ёд дошта боша ина пафтор шед ина хушру
варёнкаи хушрӯ бисёр мепурсидан. Омадагия ина варёнко марамад каседа дар корай. Мана двойкачои фасони варёнка. Ҳози мода шудагаи ҳози ҳама варёнка мепурса. Биёен. Иҷода бо мои хел модел овардагим ки метонен ки якта двойка мегирен ба юбқаи ҳамиё любойта ҳамира пӯшида мешава. Нигоҳ Комплект мешава. Диден? Якта база гӯё мехарен. бисёр мепурсиден. Ина духтаро. Ё чанд пулай тоқаако? Ино 450 сомон будан 300 сомон. Ина 300 сомонӣ, 450 будан 300 сомонӣ. Ино ҳичиш намешан, гарантия доран, катушки намешан, гарма, как шушта. Ҳама намуди юбка качи комплект карда мепӯшен духтаро. Нитка духтаро дидесте? Аҷоибот. Марамад дархост кунен, доставкатон кунанд. Қай цветш хушрӯе. Марамад ира бинен. Борои фасон, борои хушрӯ. Турецки оригинал танҳо дар анамин Melik Shop пайдо мекунанд ки ҳам фасонай, ҳам шумо духтаро шумо ягон қиндӣ намекашен дар мисол либос интихоб кардан, барое ки худаш либосош ҳамаш хушрӯвай, ҳамаш гулчинай чӣ кадо меша мегирен мезебатуна. Ҳатман биёен. Ина боз ҳам двойка духтаро бо иш моделои новинкаш дар ҷои фаришта. Диден чӣ қадar хушрӯчай? Чанд пуланино? Ино 650 сомон будан барои клиентҳо 450 сомон. Духтаро диден турецки тозай 650 сомонӣ будан, ҳози аксияда 450 сомон шудагай. Марамад ира бинен чӣ қадar светкои хушрӯ дора. 450 сомон. Каседа дар кораи марамад метавонед фариштада нависен. Ина ёш чандан? 450 сомон аксияш. Аксия кати 450 сомон шуд. Ина двойкачаи фасони турки. Бозори Корвон, тарафи Тилобозор, байни 9 10 дарвоза духтаро марамад шашум магазини Melik Shop. Касе омада наметона бинависен, хучон шумода доставка мекунанд. Сифатош да гап нест духтарон, қа хушрӯ сифатошон мана марамад арзони арзон кардан. Мана турецки фасон, турецки хушрӯ. Аксия кати 450 сомон, 450 сомон. Буру кушкатия фасонак буда. И чанд пулай? Ино аксияшон ваян 600 сомон. Ина 600 сомон аксияда марамад духтаро биёен бо ай пеш бинен. Иҷода аксия бисёрай. Ина и кожане диден чӣ қадar хушрӯай 350 сомон. Камуш мондагиай успет кунен. Ина и 500 сомон. Бисёр доштем фурухтем аксия кардаги будем. Ҳозир мо шумо дар моделое ки юбочниеш мода нишон сиёҳ. Иҷода нигоҳ кунен да юбочни дига ваёшам ҳаст. Фасоношам ира бинен. Ёра чанд дикаден? Ина моделмон 600 сомонай. Ба хотири ҳам качесваш нағзай, ҳам балшмеркай. Ина диден? Балшмеркай хушрӯа. 50 сар мешавад, ки вобаста хаб ба качесвошон. Юбкоша бине чай васеян. Сиёҳ ҳам дора, фисташквирам дора. Ина пуши сиёра модния духтаро нигоҳ кунен. Инам юбкаш кушодакай. Качесвашам нағзай. Ина моделмон 500 сомон. Визон расцветкашам ҳастай. 500 сомон оригинал, ҳамаш турки оригинал ай духтаро марамад. Ям фасона? И чанд пулай? Ино 500 сомон. Хамелеон боринаяц вай дора. Блес дора хушрӯ. 500 сомон духтаро марҳамат. Ина двойкачои фасон дар ҷои фаришта. Ина ёшам фасон будай. Ира бинен. Ина нигоҳ кунед модели ки 450 сом гуфтам, ду намуд юбка дора. Нигоҳ кунед, хеле юбкаш ҳаста. Бо юбкаи кушодтараш ҳастай, набинед. Саршави наборда дигар намудаш буд ку. Ана бо амхе гафри, юбкаи гафри ам дора диден. Хулас ино духтаро ҳамашон молои новинка, фирмои нағз. Марҳамат кунен, биёед ай наздик мебинен. Инаи тарафбудагиё я бор абзор кунна пажо. Инаи тарафбудагиё немешам хушрӯ. Ино 500 сомай ки мо 350 кардем. Охирон расветкоша склад бировардем духтаро. Ина инорам аксия. Ино 280, ё 350, ина ё 300, ина иноша 280 суми. Ай ҳама ино мо расветка дорем духтаро. Диден? Хулас двойкомон ай 250, 280 боло. Биёен, ҳатман пеш фаришта биёен. Ҷои фасони хушрӯ дар ҷои фаришта духтаро турецки новинка. Ина марамад бисёриё мекофтанд. Беҳад хушрӯай трёхниткаи материалаш духча бинен охед. Ба танада маҷоибот меиста. Акция рафтестай бренди My City чандай?
600 сомон. 600 сомон. Ихе чанд сум буд? 850 сомон будан. Ино қимат ҳам боша меарзанд. Клиентҳои ма аллакай медонанд ки майсити ҳам качествои нағзе, ҳам брендошо необичные. Ина дидин чӣ хушрӯ 600 сомон. 850 сум 600 сомон шудагай. Я бортане модель да бинед. Ина ишам хушрӯа духтаро пушдаги модела биненда. Иам аҷоиботай маҳқултон мешава. Материалош трёх ниткае ҳичи намешава. Шушта мепушен начос дора. Марамат. 500 сомон акция шудагай. И акцияда 500 сомон бо банд дора. Ана ира бинен ва духтаро ира бинен. Необычный хушрӯ комбинированный джинсовка кати трёх нитка омадагай иҷада. Нархшон чандай? 600 сомон ино скидка. 600 сомон. 850 сомон будан ино духтаро. Инорам начос доранд. Джинси пушчонам 100%. Ина марамат. Ҳозир 550 сомон шуда. 600 сомон шид. Ана баъд ино кам мондагай 500 сомонӣ. Диден ёям аму 750 850 сумаян. Кам ки мондан акция шид. Арзон шид. Ина ёша бинен духтаро. Ё чандан? Инорам 600 сомон шудаган. Ино ҳамашон як качествоҳан. Инорам 100% джинсошон. И ду тараф замокдорш ҳастанд. Диден модели нав духтаро джинсовкаи хушрӯ нархи беҳтарин барои амино 850 кам набудан духтаро. Ҳозир акция дақиқая. Духтаро молои оригинал худаш маълумай. Бо биен ай наздик бибинед. Ана боиҷа вай дорем. Бозори Корвон тарафи Тило бозор байни 9 10 дарвоза 6 магазини Мелик шоп. Ана баъдан ин модело ҳаст. Иам хушрӯа. 500 сомон. И 500 сомон диден? Фасон. Дар ҳақиқат ҳам джинсош хушрӯай куртои овардаги новинкаи фаришта ҳамаш фасонай нигоҳ кунен. И фетезия ино ҳам сиёш ҳастай, ҳам ира светкаш ҳастай 500 сомон. Хулоси ҷамо либос бисёр дорем. Курто 350 сума акция дорем, 250 сума дорем аксияи калон. Марҳамат кунен ай наздик бием бинен худон. Вилветои оригинала арзон кардан духтаро марамат успет кунен ҳам хушрӯчае ки танада ина марамат бинен чанд намуд чая фаришта. Вале ҳам парангои хушрӯ дора духтаро. 350 сомон буд ҳами оригиналош. Аз и чанд модел омадагай ина оригиналош 350 буд. Ҳозир чанд сум шид? 200 сомон. 200 сомон. Марамат хушрӯги шеден духтаро. Беҳад нағзай духтаро шушта мепушед. Пахшрай цветше духтаро 200 сомон. Вилвети оригиналай шушта мепушен ҳич намешава. 200 сомон. Ина мучам ҳастай. 200 сомон. Марамат кассе имконияти омадан надора. Бинависен чун шумода доставка мекунанд. И цвета меқа хушрӯай. Модели аҷоибот. Диден? Хушрӯ дар ҳақиқат ҳам фасон. Марҳамат. бозори Корвон и цветам аҷоибот будай. Бозори Корвон духтаро тарафи Тило бозор байни 9 10 дарвоза мешава. 6 магазини фаришта Мелик шоп. Ина нигоҳ кунед. И цветам хушрӯай духтаро. Ина рангам беҳад ранги хушрӯай духтаро. 200 сомон диден. Ишам расветкаш хушрӯ моделош фасон. Ина ҳамаш хушрӯай. Сиёҳоша бинен. И бо дигарая. Парашу дора аҷоиб хушрӯай. И ранги вай кардаган. Копия люкси уна вай доштику яктай дига. Бренд буд. Ранги фетезе. Ина ё чандан? Ванклифто. 200 сомон. Ванклиф 200 сомон оригиналош. Якум сортош 200 сомон барои клиентои Мелик шоп. Придочинки подписчико. Ина марҳамат кунед. 200 сомонӣ. Марамат духтаро 200 сомонӣ успет кунед. Кадомеш дар кортон мешава. Ҳатман биёен. Ҳамашона марҳамат кунед, ай наздик биёен, хоҳем доставкатон мекунем. Ина нигоҳ кунед охи чӣ фасончаян. Ҳамаш хушрӯай. маҳқултон мешава духтаро. куртои фасони туркиро арзон кардай фаришта успет кунед духтаро. акция рафтестай. Нигоҳ кунед турецки тоза ё чанд сум будан фаришта? Ино 400 сомон будан. Ма аксияи калон кардам барои клиентҳо 260 сомон. Диден духтаро ҳамқа хушрӯва. Инора медонанд бисёр касо харидагиан катушки намезананд духтаро. Ина катушки намезананд. Тонки вязкаи хушрӯе ҳаст ки марамат биёен бо айпеш як борак биненда маҳқултон мешава. Ина марамат ина мучам ҳастай 260 сомон. 400 сомона ҳамаш акция шудагай 260 сомони турецки тоза. баъзе барин истифода мебарен размеро стандарт духтаро тақрибан то ҳами 52 ра меша. марамат биёен. бозори Корвон тарафи Тило бозор байни 9 10 дарвоза мешава.
шашум магазини Мелик Shop. бисёран фасоношонам бисёран ҳар як абзор када наметонам марҳамат кунед хитон биёед ай наздик бинед инами тараф да кадом намуде ки мебинен духтаро ҳамаша акция кардагай ҳамаш туркия духтаро успет кунен и модела бинен охи бовар кунен и моделиша и модел да хушрува и шаиш да хушрува и пуштаги хидаш 50 сомон будан 400 сомон акция кардагим модели ки хидам пуштагим духтаро диден ина расветкаш ҳозир ино 400 сомониш дагана ана и модел ҳозир 400 сомон шид ана ино балшимерка ирам як дона мон 500 сомон ина балшимерка хушру намезанам духтаро марҳамат ина бо балшимерка дорам стандарт ё то размери 60-62 туғри мегирад ина расветкош ё чанд пулям инорам 550 сомон будан 400 сомон ина 400 сомониш даган хушругиша бинен духтаро стилошон аҷоиботай марҳамат ина касседа дар корай ҳатман нависен фариштадай қай цветиш хушрувае ӯ ҳам ҳамун нархая 400 сомон авай 400 сомон ина 380 сомаша бинен бо инайрам расветкош ҳаст духтаро инайрам хушрувакай хулоса чӣ боре ки мебинен ҳамаш турки ҳамаш оригинал ҳамаш арзон кадан ина 200 сомон диде 200 сомон шданона ва ё кам мондагиана ки борода акция ҳамашон да скидка кардагим марҳамат кунан ай наздик бинан жем пиродам дувой кодам ҳамашта акция кардагим туни кодам марҳамат иққа пальто фасонан духтарако бори новинкаи фаришта анамхе пальтои фасон омадагай турецки марҳамат касоне ки пальто гирифтанӣ будан пеши фаришта биёед ира бинен стили нав и чанд пулай ино 1200 сомон будан мо абзори пешина да 1000 сомон кардагӣ будем ина ози бо акция кардагим бо акция калон 850 сомон барои клиенто ина 850 сомон арзон када наметонам бисёр хоҳиш кардем ки палтои новинкара акция кун ина расветкоша бинед чӣ хушрува ина духтаро 850 сомон кардагиан диден успет кунен 1200 сомон кам набуд ира бинен чихе расветкош фасон размерош ҳастай кадом размераш кадом расветкаш дар кораитона ҳатман фариштада нависен ё ки биёен ай пеш бинен ана модели дигараш та хушрува ишам и чанд пулай беҳад хушрува ния бичния ира барои клиенто 800 ина 800 сомон том кардан духтаро ина ия расветкош и расветкоша я ина расветкош 800 сомон марҳамат 800 сомон ина диден духтаро пальтогир бошен пеши фаришта биёен моли турсия необичный модель нигоҳ кунед аҷоиб модели фасон фасоношам ҳар хела ҳам бинед бозори корвон тарафи тилобозор байни 9 10 дарвоза 6 магазини Мелик Shop духтаро иҷода ваёи палто фасонош чанд намудай ина хоҳен кадомеша хоҳен биёен ай пеш бинен ина ваяя ҳамура расветкашай танада бо ҷоиб места ҳами палтоот ай чанд сума сар мешан палто ай 500 сомон сар мешава ина акция рафтестай инаи 600 сомон бо 500 сомон надоранд хулас духтарако марҳамат метавонен биёен аз ами 500 сомон то 1200 сума ҳастай палто инаи цветшам хушрува гирем пушаймон намешавем роҳат када мепушед ана оз як палтои дигар модель да ҳастай духтаро бинен да чӣ хушрува дароз бисёр мепурсен ина модель мон ина нигоҳ кунед дарозан ино классикан бисёр клиентҳо мара мепурсанд ина расветкош я бур нигоҳ кунен и дарозай диден қадш дарозай аҷоиб стили классика мепурсанд ина ҳастай расветкаям дорана ҳамёяян аст расветкош ина двойкашам акция шидагай 350 сомон палтош чанд сум палтора барои клиенто 800 ина 1200 сума 800 сомон шид ина ки фасонош ҳаста ё бо дигар хелан иҷо чанд модел ҳаста и 600 инаи модел мон 700 сомон инаи модел 850 хушруване ҳамаи палто монда акция кардаги мода нависонанд ма бо сурачон равон мекунам ана курткои новинка духтаро кассе ки куртка гирифтаняй моделои фасон омадай бори нав дар ҷои фаришта
می‌رفتن. کچه‌هاشم نغزه دخترها اینو دستیرکه هیچشون نمیشود خوابیکای نغزه اینا را ما ای ابزار داشتیم 700 سومون سکیت که کردگی بودم باری نبا های زیبا برای شما کلینتو 600 سومون اکتیا کردگی رسویت که سیاش هم هسته نگاه کنید 600 سومون کردگی تماشا بینا این размерش هسته حاجی من دیگه цветош هم نشون میتیم تو نه مرامت размерو رسویتکو هستین سیاش هم است بیژش هم است акция رفته 600 سومونی تازه ترکیان اینا خواهشمندا بیاین پیش فرشته این قیسیاش خشروه دخترای را ببینین عجیبات مرحمت размерой калон خلاص دورن کسی کورتکا گیرای حتما نویسین دستافکتون میکنن یا که بیاین بازاری کاروان طرف تیلو بازار بینی نهم و دهم دروازه دخترکو مرحمت اینا نگاه کنین این مدلش هم نوینکای ششم مگزین ملک شاپ این مدل هم عجایبات بوده این رسویتکا داره بله رسویتکا ای با رسویتکا هم هست ای تو 56 размер بوده با ای چه خیلی فرشته размерشو نرخشو اینا را ها این سیاشه بار بینه این مدل همون 1200 1000 سومون میفروختیم حاضر این اکتیا برای کلینتا 800 سومون اینا بهترین اخیران سکیت کم دختران نگاه کنین خیلی بلندی میکنه به خاطر تری داچین که به خاطر ملک شاپ ما شما ده هم وقت اکتیا کلان میکنم این احمد دخترا دیدن شخصا خودم پوشیدگیم نگاه کنین خیلی خشرو میتوه هم او цветش همین سیاش هم بینن چه فاسونه размерو تو 56 بوده اکتیا 800 سومون دخترا نیابیچ نیستیلای کمیافته ای مرحمت من 800 سومون کچکی نمیزنن به مالو مرحمت شو بایی چارنی بورکا بود که دخترا نگاه کنین رسویتکای فاسون شماده در جای فرشته این قدای درازی خشروش اینا چندن اینا 2800 سومونن 2700 سوموندا میتونی یکم سورچه یکم سورتش قدی یک سی فرق میکنه نمیوای شما دخترا نگاه کنین چقدر خشرو از دیگه цветоش هم نشون میتیم نگاه کنین اینا قد یک سی اینا قد یک 20 اینا قداشون نگاه کنین قد یک 20ش چند سمای قد یک 20ش 2500 اینا قد یک 20ش 2500 قدای یک 30ش باشه 2700 سومون اکتکاتش مودا میتین مرامت نویسین فرشته ده اوریجینالوشای بازار کاروان طرف تیلا بازار بینی نهم و دهم دروازه ششم مگزین ملک شاپ همین ساوس شوزی هم گرفته است цвети زورای خدمات شدگی چیزی ناز اوریجینال همین خیلی معلومه نگاه کنید چه نازه یارا میخوشون نمیریزن هیچی نمیشون با گرما کاک میگیرن این قد یک 20 اینا دیدن یک 20 چه فهمیدن نه 2500 این یک 30 کسانی که خیلی که خواهش داشته باشن سیاه هم هسته ای درازش هم سیاه هسته ای سبزش هم نگاه کنین ای همش هم درازش هست هم کلتش بله باری نو خلاص مرحمت کنین کدامش در کره نویسین